ҳамада салом алейкум дӯсто, бародаро, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва ин канали SM Шарипов. Имрӯза барнома аз сиёсати ҷаҳонӣ. Лайк мондана барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва он боша оғоз мекунем барномаро. ва пеш аз оғози барнома дӯстон мехостам ки сипоси хама барасонам ба ҳамун бародарое ки канали моро тавассути Данат дастгирӣ мекунанд. Ино ҳастанд Анис Сароғӣ. Ака ва пеш салом аз Саро. Илтимос дар видео бугӯ салом аз қишлоқи Саро ба пеш. Салом ба қишлоқи Саро. Сулаймон Шеринари ака саломат бошӣ. Файздин аз Ваҳдат. Як дуо дар ҳаққи деҳаи Шодмонқалъаи Чоқи Пешина. Саломат бошен, сарбаланд бошен, ҳамеша Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ва ин бародар номаш Ё интизори барномаҳои криминалии расследование ва ҳамчунин Юсуф ин бародар коммент кардагӣ нест. Саломат бошен дӯсто, якҷон ташаккур. Ва дӯстон ҳамчунин шумо агар ки хоҳед канали моро дастгирӣ кунед тавассути Данат, метавонед ки ин кора ба ссилкаи дар якум комментария закрии печида анҷом битиҳед. Хоб, чӣ гуна ки дар видеои гузашта гап задем бародаро, барои чӣ хотир? Бале, медонем ки ҳолат безебай. Лекин барои чӣ хотир ҳама дар бораи Фаластин фаромӯш кард? Чандин ҳазор нафаро ҷамъ шида баромада митинг мекарданд ба хотири Фаластин. Дар дигар кишварҳо, дар расонаҳо дар бораи Фаластин гап мезаданд. Дар ҳама ҷо яъне ки гап дар бораи Фаластин буд. Лекин як замони муайян мо дар бораи Фаластин вақте ки хабар мековем, нест дар ягон ҷо. Нишон додум дар барномаи гузашта. Тамоми ҷаҳон дар бораи Фаластин фаромӯш карданд ва ҳатто чӣ гунае ки мебинед, ман дар поиски YouTube ҳоло задам что с Палестином, нигоҳ кунед ки дар поён нависондаги did you mean что с Пакистаном, яъне ки дар назар доштен чӣ рух додааст бо Покистон, яъне ки худи YouTube мара корректировать кардааст ки мумкин ти дар назар надори Фаластина, мумкин ти дар назар дошта боши Покистона. Не, ман дар назар дорам именно Фаластина. Биё последние новости мезанем бо нависондаги что с Пакистаном последние новости. А дар поён хайдид ки нашидеста баъдан уже что с Палестином последние новости. Умуман ҳеҷ нест. Охирон хабар дар бораи Фаластин як сол пеш меброяд. Ва ман гуфтам дар комментария бинависед, хоҳишмандо боша, агар мо гап мезанем ҳамчунин дар ин мавзӯъ ворид мекунем, яъне ки мавзӯи шава ки дар уҷа бе Фаластин набоша, Фаластин бояд боша. Лекин ман шуморо ҳайрон мекунам ба оне ки Фаластин дар ин схемае ки айни замон ман тасвир мекунам, яъне ки ин харитае ки ман тасвир мекунам, харитаи ҷанг, Фаластин медонед дар куҷо қарор мегирад? Бале бародаро, дар марказ. Вақте ки дар ягон кишвар ҷанг мешава ва дар бораш гап мезанӣ, баъзеҳо мегӯянд ки ҷанги дигар ҷо ба мо чӣ дахолат дорад? дар бораи худмон гап задем ки дигар. Бародаро, касе ки чунин фикр мекуна, мутаассифона аз ман хафа нашен, лекин хеле ҳам хато фикр мекунен. Чунки гуфтагии шоир чӯ узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор, ина танҳо ба баданай. Ҷанге ки ба Россия ва Украина шид, мо вақте ки дар бораи гап задем, гуфтанд ки ба мо чӣ рабт дора, барои чӣ гап мезанем? Не ки рабт дора, чӣ гуна шумо мебинед? Таъсириш дар муҳоҷират чӣ гуна мерасад? Салом алейкум, пап, как ты? Как там дети, мама? Как вы сами? Барои Дональд Трамп президент шидан ма гап задагӣ будам ки агар ки шава бад мешава. Гуфтан и Америка ба мо чӣ рабт дора? Чӣ гуна рафтор шид нисбати муҳоҷир ва чӣ гуна Амрико рафтан дар муқоиса ба солҳои пешина душвортар шид? Сабабаш чӣ? Трамп яъне ки дахолат дора бародаро. Як гап ҳаста меяд ки забон донӣ, ҷаҳон донӣ. Хай забон бидонам ба хотире ки ҷаҳон бидонам. Ҷаҳона ба хотири чӣ бидонам? Ҷаҳона ба хотири он бояд бидонем ки ҷаҳон дар таъсир дорад. Схемае ки айни замон дар рӯи экран мебинед шумо, майра як чанд рӯз пеш сохтам ва дар веб канал партофтам. Бародарро имконият додам ки ба тарзи фаҳмиши худшон таҳлил кунанд ки дар ин схемаи кашидаи ма чӣ тасвир шудагия ва ман чира мехоҳам нишон битиҳам. Ва бародарро фикрҳои худшонро гуфтанд, агар ки шумо ҳам бихоҳед чунин чизо дар пештар даст дошта бошед, метавонед ки дроин веб канал, ссилкаи веб каналам дар якум комментария. Хоб, шурӯъ мекунем ки чӣ кор айни замон рафтестай, чӣ таъсир дора ба Фаластин, дар умум чӣ рух додестай. Лекин барое ки мо дар бораи ин гап занем, зиёда аз 10 кишвара дар бораш бояд гап занем. Сухане ки ба мо чӣ рабт дора гуфтанд, дар ҳамин ҷа хато мешавад. Кишварҳо бародаро иш ба иш алоқамандӣ хеле ҳам сахт доранд, бетаъсир намешавад. Хоб, айни замон мо рӯйхати ду гурӯҳ кишварҳоро дорем. Дар тарафи рост Ироқ, Сирия, Ливан, Ливия, Сомали, Судан, Эрон. Чап Амрико, Россия, Хитой, Эрон, Фаластин, Исроил, Украина. ҷолибиш оне мешавад ки ҳар ду рӯйхатое ки ма навиштагиам
از 7 کشوری عبارتند. اهمیت دادن ایران در هر روی خط است. خب این روی خطی هست که حالا ما درباره گپ میزنیم در سخمایی که ما تحلیل کردگی بودم در اونجا ماست این روی خط هست. لیکن این روی خط نیست. این روی خط علاقمندی داره با تاریخ. چی تحلیلی که من میکنم در اساس دلیل های از تاریخ آمده و خبر و واقعه های امروزه، یعنی که اونا را بینو ضرب کرده، در نتیجه ما چنین تحلیل میگیریم. یگان چیز ما از خودم گپ نمیزنم. بعد حادثه 11 سپتامبر در پنتاگون نقشه میشود که در دوام 5 سال باید که 7 کشور امریکا زیر اداره خودش بگیره، یعنی که برهم بتیه حکومت شد. این بود عراق، سوریه، لیوان، لیبیا، سومالی، سودان و ایران. ما این روی خط تازه میکنیم. ما در ایران در کره عین زمان، لیکن ایران در این روی خط ما هست. شما فقط همین گفتگوهای ما را به یاد بگیرین. بله برادر، اگر که باورم نکنه من میتونم که شما در دلیل نشون بدم. گفتگوهای خود ما این گپی ما از هوا نیست. خب مرحمت. Он потянулся к своему столу, взял лист бумаги и сказал: «Я только что получил это сверху», имея в виду офис министра обороны. Это служебная записка, в которой говорится, как мы собираемся захватить 7 стран за 5 лет. Начнем с Ирака, потом Сирия, Ливан, Ливия, Сомали, Судан и закончим Ираном. و در یگان گفتم اگر که فراموش کردم دلیلش نشون ندیم، بدونید که من هوایی گپ نمیزنم. و چگونه که شما فهمیدین ایران همیشه در روی خط بود، لیکن هیچ جایی نه که روزش میرسیده باشه برای امریکا بتونه مغلوب کنه. اکنون سوالی منطقی در اینجا به میان میاد که چی دخل داره در اینجا فلسطین؟ سراسیمه نشین برادر. ما گفتم که دو تا روی خط ما داشتیم، همه ایش به ایش علاقه‌مند داره. خوب با دقت گوش کنین. لیمون چایتون امونه راحت کرده تماشا کنین. لایک موندن حتما فراموش نکنین. خب یعنی که سخمه ما در اینجا پورا شد. توجه کنین. در اینجا ما میبینیم علامتی دلار، فلسطین، حماس، اسرائیل، آمریکا، ایران، حزب روسیه، خیتای، اوکراین. چی علاقمندی داره بین اینا؟ چی گپ رفته است؟ هدف آمریکا ایرانه. چگونه که ما در روی خط یکم نشانتون دادم که در این روی خط ایران بود. آمریکا در لازمه ایران، اسرائیل در لازمه فلسطین، روسیه در لازمه اوکراین، خیتای در لازمه ایران از جهت اکونومیکیش و حزب و حماس هم میشه که در اینجا وارد شود به خاطر فلسطین ایران. خطای وارد کرده میشه که بعدا ما میفهمونم چی معنا داره نیا. یعنی که جالب میشه روسیه در اینجا دو طرف ده علاقمندی داره، هم با امریکا هم با ایران، که در حالتی که ما گفتم هدف امریکا ایرانه. چگونه پس روسیه علاقمندی داره به هر دو کشور ادنا времена خمونده به زبان تاجیکی دکونا میگن. همه خیلی میشه چی. پیش از جنگ روسیه با اوکراین، دونالد ترامپ با پوتین صحبت میکنن درباره جنگیدن با ایران و اوکراین. چیبا باید پوتین با امریکا صحبت کنه در این باره؟ به خاطر اونه که این دو کشور کلانی هستند که یگان جای مخفیش نیست، تأثیر جهانی دارند در دیگر کشورها و این کار روی خط یکم نشون میده تأثیر امریکا را در عموم. یگان جای پنهانیش نیست برادر. این دو کشور تأثیر کلان داره و جنگیدن بین یکدیگریش برای هر دو جانب فایده آور نیست. برای هر دو جانب ضرر خیلی هم کلان داره جنگیدن بین روسیه و امریکا و تاثیر خیلی هم بد به دیگر کشورها. گرچند که در خبرها یگان گپای بزنن که بینشون گپ بزیب شده، ممکنه بجنگن، روسیه میترسه که امریکا میترسه ایش ازش. برادر امکانیتی خیلی هم پسته که این دو کشور بجنگن با یکدیگرش. چیزی که در خبرها میبینین اون را هم یک طرف مونین. چی با ایران باید صحبت کنن؟ برای ایران زدن امریکا باید اجازت بگیره از روسیه. برای اوکراین را زدن روسیه باید اجازت بگیره از امریکا. جالب میشه با شما ده؟ چی باید اجازت بگیره؟ وقتی که ایران با روسیه همکاری داره، امریکا در مهمه که امریکا نه ایمنه از جهت پالیتیکی خودی آدمو گپ زنیم. دونالد ترامپ ما شما را گفتگی بدم که فکری پوتین قطعی همیشه روزیه و به سبب پرزیدنت نشد. در این کار روسیه هم دست داشته که این محض همون پرزیدنت شود. وقتی که دادگرفتی اوکراین مثال با امریکا هسته و دادگرفتی ایران با روسیه هسته، این کشورها میتونن که تاثیر برسونن. برای مثال اگر که امریکا در ایران هجوم کنه، به روزگی روسیه مناسبت روسیه و امریکا بزرگ میشه. باید که در اینجا روزگی باشه. روسیه اگر که در اوکراین هجوم کنه، به روزگی امریکا مناسبت خودشون ویران میشه و ممکنه بله که شما در اینجا جالب شود که بگن محمد تو گفته استی که
Россия барои Украина ҳуҷум кардан розигӣ додагиай мисол Амрико, пас барои чӣ хотир дар ин ҳолат кӯмак кардак Украинара барои ҷангда ҷангидан, барои политикаи ҷаҳонӣ. Ҷаҳон дигар кишварҳо чӣ фикр мекунанд? Рӯи рост дастгирӣ кардани Россия? Не. Лекин шумо фикр кунед ки дар ин мобайн чӣ гап шид? Фаромӯш накунед дӯстон, мо танҳо дар бораи Украина ва Россия гап намезанем, ҳамаш алоқаманд доранд. Фаромӯш накунед ки чӣ гап шид. Вақте ки сари қудрат Ҷо Байден буд, ҳамеша кӯмак мекардан Украинара барои ҷангидан бо Россия. Дуруст? Ва дар ин мобайн Доналд Трамп мегӯяд ки президент мешавад ва коре мекунад ки ҷанг ба анҷом расад. Ва вақти президент шидан, вақте ки бояд маслиҳат кунанд барои созишнома кардан барои сулҳ байни Россия ва Украина, Доналд Трамп робиташа бад мекунад, муносибати бад мекунад бо Зеленский, бо президенти Украина. Ба як сабабҳои ба хотири як ночи сабабҳо бардор. Агарро тамошо кунед шумо, ба мисли як комедия шид ки ту костюм надорӣ, ту қатима беҳурматӣ карда гап мезанӣ, гуфтаам хеле гап зада, яъне ки муносибатшонро вайрон карданд. Яъне ки сабабҳои бояд шавад ки кӯмак накунад Амрико Украинара. Яъне ки мо бармегардем бо сари ана ҳамин созишномаи байни Амрико ва Россия қатӣ. Ва сабаби дигари кӯмак накардани Украина ки ин кӯмак накардан ба фоидаи худи Россия мешавад, сабаби дигараш он мешавад ки дар ин мобайн ҷанг шавад байни Эрону Исроил. Ва инам худи ҳадаф ҳастае ки ҳадафи Амрико Эронае ку якбора ду фохтак зада мешавад ба як тир. Яъне ки Украина да кӯмак накардан ба фоидаи Россия мешавад ва ҳамчунин Исроил да кӯмак кардан ба фоидаи Америка мешавад ки Исроил метавонад ки зарар бития ба Эрон. Шуморо маълумати ин доллар ҳам хеле ҳам ҳайрон мекунад ва ҳар як кишваре ки ҳар як корро мекунад сабабу мақсад дорад. Мақсади ино ҳам албатта ки баъдан ма шумода мефаҳмонам чие. Дар инҷа Фаластин дар кадом ҳолат қарор дорад? Мувофиқи маслиҳат, чун Россия ҳам дар ҳолати хуб қарор дорад ки кӯмак ба Украина нашавад, бурд мекунад. Исроил ҳам мувофиқи ҳадафи худаш рафтааст ки барои чӣ хотир дар дохили маҳкама қарор додем Фаластин, чунки дар дохили маҳкама қарор гирифт аллакай. Чӣ кӯмакҳое ки барои Фаластин мешавад, барои Газа мешавад, тавассути Исроил мегзарад бародаро. А дар ҳолате ки кишвар ҳолати ҷангӣ эълон кард, маҳкам мешавад. Фаҳмидин? Ба ғайр аз оне ки дар бораи Фаластин дигар кишварҳо фаромӯш карданаш як тараф беиста, кӯмак кардан душвор шудагиай барои мардуми Газа. Дар атроф ҳама мувофиқи интересҳои худаш ҷангидаистанд, лекин дар мобайн мардуми Газара аз ҳама кӯмакҳо маҳрум карданд. Хоб, ҳадафи Амрико нисбат ба Эрон барои чие? Ҳадафи Амрико худи Эрон не. Ҳадафи Амрико ба қувват нигоҳ доштани доллара. Чӣ дахолат дорад дар инҷа Эрон, чӣ дахолат дорад дар инҷа барои ба қувват нигоҳ доштани доллар? Фикр мекунӣ ҳа? Яъне ки агар ки мо ба таърих бигзарем, доллар аввалан, яъне ки ҳар як валюта, ҳар як азъоре ки дар дилхо кишвар ҳастай, мувофиқи ягон бойгарӣ қирби ӯ нигоҳ дошта мешавад. Яъне ки пул ҳамто қирбаш аз ҳаво нигоҳ дошта намешавад. Мисол мегирем, доллар аввалан нигоҳ дошта мешид, яъне ки чӣ хел ман шумода оддӣ карда фаҳмонам, яъне ки пушти ҳар як азъор як чизи, як бойгарии аслие ҳаст. Дар умум ҳамада маълумае ки пул ин худаш як коғазе, тамом, ҳичи надорад. Як бигем чек барои оддӣ кардан ҳамин чизи арзанда, яъне ки арзиш дорад. Ин коғази оддие. Ма дар ҳамин ҷа як рамзи мегузорам ки агар ҳамин рамза ту тавассути ҳамин коғаз ба рафиқи ма битии, рафиқи ма ин чизе ки арзиш дорад ба ту метия. Чунки ма тавассути ин розигира барои додани ин додам. Ва дар ин ҳолат ҳамин рамз аллакай арзиши ин ашёро пайдо мекунад, ки ҳамчунин ӯ одаме ки ин рамз ба ӯ рафту ин ашёро дод, ҳамчунин метавонад ки дигар одама ин рамза тия ва ҳамин гуна ашё бигирад. Яъне ки оддитар карда бигем, агар ҳамин хел мешавад. Яъне ки аввалан доллар нигоҳ дошта мешид ба тилло. Ва шунавидагӣ мумкин шумо бошен ки доллар нефти доллара. Нефти доллар шунавидагӣ, яъне ки нефти доллар гуфта чи доллар аз нефт пайдо мешавад. Қурби азъорша ба хотири нефт нигоҳ дошта мешавад, ба хотири ҳаминае ки доллар ҷаҳоние. Ва барои ин кора кардан бояд ки нефт хариду фурӯшаш ба доллар бигзара. Чӣ дахолат дора Эрон? Бародар гап зан.
خب гап дар бораи оне ҳастае ки Эрон Хитой дар поён чикор мекунад? Додугирифти нафтиш бо асъори худи Хитой ва ин зарари хеле ҳам калон дора ба Амрико, чунки чунин кор метавонад ки таъсир бирасона ба дигар кишварҳо ва аллакай расондааст, аллакай як байни Эрону Хитой нест чунин кор ки ба асъори худшона, на ин ки ба доллар. Чанд та кишвар чунин ҳаста, лекин агар ки чунин кишварҳо давом битиҳанд ҳамин кора кардан, тамоми ҷаҳон додугирифти худшона, додугирифти нафтишона бо асъори худшон ки анҷом битиҳанд, доллар чӣ гап мешавад? Ӯ қудрати ҷаҳонӣ буданаш гум мешавад. Ва ин барои Амрико, маҳз барои Доналд Трамп ки бизнесменай на он қадар маънои хуб дорад. Барои ҳамин хотир ҳадафи Амрико, яъне ки дар инҷа ин нефте, яъне ки нефт баробар ба доллар, яъне ки аз ҳамада кишваре ки дар вақту замону макони номуносиб қарор гирифтагиай, аз ҳамада ҷабрдидаи калонтарин фикр кунем ки дар мобайни ана ҳамин қадар кишварҳои ҷаҳонии калоне ки бо интересҳои худшон ҷангидестанд, як фаластини бечора дар зери ҷабр қарор гирифтагиай ки агаре хеле фикр кунем ҳама истифода кардагиай аз Фаластин. Беҳуда нестае ки дар мобайн қарор гирифтагиай бародаро. Мо наметонистем ки ира дар ягон ҷои дига агар монем дар схема. Дуруст? Фаластин барои Исроил лозимай. Фаластин барои Исроил лозимай. Ва ин барои дигар кишварҳое ки дар тарафҳои ӯ ҳастанд барои кӯмак кардан не, барои интересҳои худшон қатъи кор кардан истифода мекунанд аз Фаластин. Душмани Фаластин Исроил, Амрико медона ма дар Исроил кӯмак кунам бояд, чунки Фаластин бизана ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки баъдан мадад кӯмак лозим мешава барои Эрона задан, чунки ман набояд Эрона ба дасти худам бизанам. Бале ҳоло мушакҳои худша сар додак мисол барои дастгирӣ кардан, яъне ки дар суди ҷаҳонӣ вақте ки савол мешавад ту бояд сабаб нишон бидӣ. Мисол агар ки ҳоло дар суди ҷаҳонӣ аз Амрико пурсанд, Амрико мегӯяд ки Исроила кӯмак кардагиа мувофиқи созишномаи худшон, на ин ки ба Эрон ҳуҷум кардагиа. Агар ки бе Исроил прямой ҳуҷум куна, дар инҷа савол пайдо мешавад. фаҳмиден? Ина хеле ҳолат мешавад дар политика. Ина яй душвории политика. Фаластин ҷабрдаи калонӣ дар инҷа чӣ гуна мешавад ки ҳама аз ӯ истифода мебарад, яъне ки Исроил да лозимаи Фаластин, Амрико да лозимаи Эрон, Эрон да лозимаи Хитой, Россия да лозимаи Украина. Фаластин да чӣ лозимаи? Оромӣ, осудагӣ, дигар ҳеҷ чиз. Лекин ино чӣ кор мекунанд? Агар ки таъсири ҳама ин тараф набоша, Исроил Фаластина мағлуб карда наметавонад. Лекин дар инҷа чӣ кор мешавад? Амрико то ин ки баъдан Исроила ҳамчун сагча истифода кунад дар зидди Эрон, дарҳол кӯмакш мекунад. Зарари чӣ мешавад? Зарари Фаластин. Россия маслиҳат мекунад бо Амрико барои ҳуҷум ба Украина, дар ин ҳолат розигӣ метавад барои ҳуҷум ба Эрон, яъне ки дабро гирифтагиай. Бозам кӯмак карданша зиёдтар мекунад нисбат ба Фаластин, чунки нақша барои ҳуҷум ба Эрон наздик шидааст. Дар бораи Хамаси Хизбалла бародаро ино чӣ гуна ки шумо медонед? Триггер меган, триггер. Чизҳое ҳастанд ки тавассути ҳамин ин кишварҳои калоне ки таъсири ҷаҳонӣ доранд, чизҳое ҳастанд ки ба ҳамин тавассут, яъне ки чӣ бугум, баҳона ба худшон пайдо мекунанд то ин ки Фаластина дастгирӣ накунанд. Дар ҳолате ки ягон гурӯҳи террористӣ эълон карданд дар ҷаҳон ва ӯ гурӯҳ бо кишваре ки ҳамкорӣ дорад, он кишвара дастгирӣ намекунад. Ва дар инҷа ҷолибиш он мешавад ки худи Амрико чандин гурӯҳҳое ки террористӣ эълон карда шудагиянд, худи Амрико сармоягузорӣ кардагия бародаро. Агар ки бовар накунед, ҳоло ма биём дар ин бора далилша нишонтон метиҳем. ҷаноби Роман, оё шумо медонед ки дар як ҳафта мо $40 миллион бо Толибон мефиристем? бале ҷаноб. оё шумо медонед дигар ҳолатҳои кӯмаки хориҷиро ба гурӯҳҳои террористӣ? мо кӯмак кардем ба Ал-Шабаб дар Сомалӣ, буд ҳолатҳо бо Ҳамзӣ дар Судан, Ҳамаз, Ҷиҳоди Исломӣ, Хизбалла, даҳо гурӯҳҳои террористӣ аз Амрико кӯмакҳои хориҷӣ гирифтагиянд. Яъне ки мақсад аз ин барнома ва аз ин таҳлили ма, дӯсто, чизе ки мебинем ҳамеша, мисол мо мебинем Фаластин ҷангидааст бо Исроил, ҳеҷ вақт чунин
андозаи кӯтоҳ қати нигоҳ накунем, ҳамеша калон нигоҳ кунем. яъне ки чӣ гунае ки шумо дидастен ҳоло мо суҳбата ба хотири дар бораи Фаластин гап задан шурӯъ кардем, лекин бинем ки чанд кишвар дар ин ҷа кушидан. ҳамеша барои ҷавоб гирифтан дар чунин саволҳо чӣ гап рафтестай, бояд кушод нигоҳ кардан дар кора ва алоқамандии байни кишварора ки чӣ гуна кор мекунанд, чӣ гуна рафтор мекунанд, чӣ гуна гап мезананд, дар амал чӣ кор мекунанд. Ба мисли худи Россия ки тарафи Эрон ай чӣ кор мекунанд, ба мисли худи Амрико ки тарафи Украина ай чӣ кор мекунанд. яъне ки халқи одда фаҳмидан душвор мешавад вақте бигӯӣ ки ино ҳардаши яганд, дар ҳолате ки мебинад мардум ки Амрико Украинаро кӯмак кардааст. Бале мекунад, кӯмак мекунад, дар ҳолате ки лозим шава, агар баъдан намекунад. Барои чӣ хотир? Барои хотире ки суди ҷаҳонӣ ҳастай бародаро, суди ҷаҳонӣ ҳастай. Бояд чизе шавад ки дар ӯ суд бой натии. ва баъзеҳо албатта ки метавонанд бидуранд дар комментария бинависанд ки оҳ бо ту дар бораи сиёсати ҷаҳонӣ гап зад, дар бораи нақшаи ин қадар одамои калоне ки ҳеҷ кас аку ин сирра наёфта, ту ёфтӣ. Бародаро, ин сир нест. Ин сир нест. таҳлили ма бояд бор дигар мегӯм, дар асоси далелҳои таърихӣ ва корҳои ҳайкӣ имрӯз рух додааст. чӣ гунае ки дар математика ҷамъу тарҳа плюс тақсим мекунӣ, ма таъриха, ма ҳодисае ки рух мета, ма дар умум ҳама коре ки мекунам тавассути ана ҳамин схемаи математикӣ мекунам ва ҳамаеро шумо имрӯз диден. чӣ кор рафтестай, чӣ кор шидестай ва далелҳои ҳамаи ҳастай. барои бисёриҳо мумкин 7 кишваре ки дар нақшаи Амрико буд, вақте ки ман ҳамто мегуфтам бедалел, мумкин ки дар назари баъзиҳо афсона ба назар мерасид, лекин далел шадидем. ва бардори як чиз дигар, ҳоло як записон мемонам, ҳамеро гӯш кунен як бор. من اطلاعی دقیق دارم که این روسیه با آمریکا روی اوکراین و ایران با همدیگه تاق زدن. اونا اجازه بدن که اون بره اوکراین بزنه و اینم اجازه بده که اونا بیان سمت ایران. خب گوش کردن یگان چی دیوتون نزد. آخرین ویدیو تحلیلی من در باره همین موضوع گوش کردن که من در همجا چی گفتگی بودم. اسرائیل دستگیری میکنه امریکا، ایران هم میمونیم خطی روسیه. لیکن در بالای بالا مهم طوری طور دا روسیه و دونالد ترامپ خطی پوتین ای که به زبان عادی اگر بگیریم کریشه‌های هر این طرف که خطی اگرشون جنگیده استن، هر دشون مناسبتشون سازه. فهمیدین چگونه بازی کلان رفته است که فهمیدنش خیلی هم دشواره. چقدر فکر نزدیک شده اگر درست گپی که ما در همون وقت نسبت به روسیه و خیتای و ایران و امریکا گفتگی بودم، فکر کنین که خود پرزیدنت چندین سال پیش همین گونه فکر داشته که این روسیه با آمریکا روی اوکراین و ایران با همدیگه تاق زدن. اونا اجازه بدن که اون بره اوکراین بزنه و اینم اجازه بده که اونا بیان سمت ایران. برای درباره امروزه و یا اینکه آینده اگر بخوای حرف زده بتونی، تو باید تاریخ بکوی. فکر حقیقتان دوستا در کامنتاریا بنویسین، لایک موندن فراموش نکنین، همچنین در یکم کامنتاریا سلکای دانتای برای دستگیری کردن برنامه‌های ما بی‌طرف نباشین. یک جان تشکر شخصایی که تا این وقت دستگیری کردن و در روی اکرانتون در این طرف سلکای ویب کانال بهترین ویدیوها میشود، میتونین تماشا کنین برای تمرین مغز با جهان بینی وسیع‌تر شدن، با بسیار چیزهایی هست که در عموم برای شما لازم میشود. و در این طرف باشد دیگر ویدیوها از همین روبریکای سیاست جهانی. همه خیر تا ویدیوهای آینده.